замоне ки сер Алекс Фергюсон ба хулосаи анҷоми корномааш омад, он на танҳо барои Манчестер Юнайтед, балки барои Премер-лига таъсири манфӣ расонид. 2 сол баъд Ливерпул мутахассиси олмонӣ Юрген Клопро барои азнавсозии даста овард ва дар тарафи кабоди Манчестер Пеп Гвардиоларо ҳамчун капитани киштии худ таъин намуданд. омадани ин ду мураббӣ ба Премер-лига эраи нави футболиро дар Англия оғоз кард. ҳар ду ҳам расо баъди омадан маззаи бозӣ дар Премер-лигаро хуб чашиданд. Клоп дар оғоз ба шоҳкориҳои Лестер тоб наовард. мавсими баъдӣ бошад, ҳам Пеп ва ҳам Клоп зери сояи Челсии Конте монданд. чизе ки мо намедидем он буд ки рақобати ҳар ду мураббӣ дар ақибгоҳ ҳусни оғоз мегирифт. Ливерпул ва Манчестер ҳамеша фарқият байни ҳам доштанд, аммо дар соҳаи футбол Ливерпул мисли бародари калонӣ барои Манчестер буд. ин чиз бо гузашти вақт иваз шуд. роҳат шинед, зеро навор яке аз ҷолибтарин аз олами Премер-лига мешавад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намуданд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дар арафаи 60-солагии Энфилд Пеп ҳамчун мураббӣ дар охирҳои соли мелодӣ буд ки ба Ливерпул меҳмон шуд. бо шарофати голи Вейналдум Клоп пешсафиро ба даст овард. дар бозии ҷавобӣ дар Этихад Пеп ҳамагӣ мусовиро дар бозӣ ба даст овард ки як голӣ ба самар расонида буданд. ин ҳанӯз оғози рақобати тӯлонӣ буд. ҳар ду мураббӣ армияи худро қадам ба қадам мустаҳкам мекарданд. футболбозоне ҷалб мешуд ки ба стили бозии сармураббиҳо рост ояд. ҳайати ҳуҷумии Клоп ва тикитакаи Пеп аз тарафи дигар. оғози мавсими 2017-2018 Премер-лига боз ранги дигар гирифт. ҳам Манчестер Сити ва ҳам Ливерпул ба дастаҳои тамоман дигар табдил ёфтанд. ин муваффақияти онҳо то сентябри соли 2017 идома ёфт, то он даме ки киштиҳои ҳар ду шаҳр ба ҳам заданд. бозии шадид буд. мутахассиси испанӣ армияи тоза қомадросткардаи Клопро бо ҳисоби калон шикаст дод, аммо ҳама медонист ки Юрген ба осонӣ таслим намешавад. дар бозии ҷавобӣ ӯ рақиби худро дар Энфилди мӯъҷизаофар пазируфт. он яке аз бозиҳои бузурги таърихи Премер-лига гашт. драма бо ҳисоби 4-3. мерсисайдиҳо давоми 90 дақиқа болои Манчестер фишор доданд. адреналин то охирин сонияҳои бозӣ хело баланд шуда буд. ҳамон мавсим даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо ду бозии дигари диданиро тақдими мухлисон кард. ҳар ду бозӣ бо шадидият ба фоидаи Ливерпул анҷом ёфт. Клоп расман машинаи Гвардиоларо аз роҳ баровард ва Ливерпул дар ҳар ду дидор яксару гардан боло меистод. аз тарафи дигар Пеп дар роҳи қаҳрамонии таърихӣ дар Англия буд. Манчестер мавсимро бо 100 холи рекордӣ ва 2 бохт дар давоми мавсиму 106 хол анҷом дод. соҳиби ҷом шудан баробар ҳайати Манчестерро ба бузургтарин ҳайати Премер-лига шомил сохт. Ливерпул бошад, 2 даст дар бини мавсимро хотима бахшид. бо ин ҳам ҳайати онҳо қудрати калон дошт ва инро ҳамагон медонистанд. мавсими 2018-2019 боз ҳам ҷаззобтар гузашт. Ливерпул наздик ба хотимаи 30 соли бидуни қаҳрамониаш буд. дақиқтар гӯем, давоми мавсими мухлисон бозии афсонавиро байни ин ду дастаи беҳтарини чемпионат шоҳид шуданд. киштии Сити бо ғалабаҳои пайдарпай бо 98 хол ҳаракат мекард. мерсисайдиҳо бошад, як хол камтар аз қафо меомаданд. Пеп боз корашро бехато анҷом дод, аммо барои Ливерпул рақобат кардан дар ду мусобиқа зур омад. Ливерпул мавсими 2019-2020 қаҳрамони Аврупо гашт. соли 2020 барои онҳо бисёр ҳам хотирмон гузашт, чунки Гвардиола ба монстерҳои Клоп таслим шуд. Ливерпул ба таври ҳангомавӣ ғалабаҳо мекард, то он даме ки Уотфорд шалоқе занад. бо ин ҳам Ливерпул мавсимро бо 3 бохт ҷамъбаст карду бо тафовути 18 имтиёз аз Сити ахиран медалҳои тиллои мусобиқаро ба гардан овехт. ин ҳам анҷоми қисса нест. Сити ҷодуи 65-солаи нокумиҳоро дар Энфилд шикаст. баъдан дигар дастаҳо ҳам аз ин сурохӣ истифода бурда комёб шуданд. машинаи Манчестер ҳақиқатан манънашаванда гашт ва рақибонро бераҳмона аз садди роҳаш мебардошт. солҳои охир мушкилоти сину сол монеаи Ливерпул мешуд, аммо Сити намедонист ки тормоз дар куҷо ҷойгир шудааст. онҳо боз қаҳрамон шуданду тафовут аз рақибон мисли масофаи Душанбеву Хоруғ дур монд. Ливерпул мавсими 2021
2021-2022-ро дигар хел шурӯъ кард. формаи даста гум шуд гӯям ҳам мешавад, аммо рақобатҳо давоми мавсим ҷолибият касб кард ва то 30 дақиқаи бозии охирин давр Сити 2-0 ба Астон Вилла бохта истода буд. Ливерпул бошад камбек муқобили Вулверхемптон мекард. ҳамон вақт Илкай Гюндаган ба майдон баромад. 14 дақиқа то қаҳрамонии Ливерпул монда буд ки Илкай ҷадвали мусобиқаро дар 5 дақиқа тағйир дод. Сити ҷоизаи навбатиро бо 1 гол тафовут аз Ливерпул ба даст овард. ҳатто филмҳои ҳиндӣ чунин сценария надоранд. Гвардиола сер намешуд. ӯ роботи норвегиягиро даъват кард. Холланд қисми охирини пазли ӯ буд. бо омаданаш Холланд қаҳрамони Аврупо гашт ва требли таърихиро ба қайд гирифт. Ливерпул бошад ба топ 4 ҳамро хат нагирифт ва ин мавсими бадтарин баъди омадани Клоп маҳсуб мешуд. новобаста ба ин ҳам рақобати ин ду даста ҳамеша ҷолибтарин боқӣ мемонад. ҳамагон интизор мемонанд ки баъди танаффуси чемпионатҳо натиҷаи бозии ин ду рақиби ошинопазир чӣ хел мешуда бошад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири мо бошед. хайр.